тамошобинони гиромӣ, имрӯз чӣ хел ҳаво бениҳоят хушрӯ. Нилуфарро бинед, аллакай омадак. Нилуфар, ҳаво имрӯз беҳад хушрӯ, офтобак. Бо аллакай кадом ҳамсояҳои мо аллакай аллоб кардай, бӯи дуд омадестай. Мо Нилуфар кати аллакай кору бори хоная кардем, ҳа Нилуфар? Ман кору бор кардам, Нилуфар кору бора зиёд кардам. Рафтем акн ням-ням тайёр кунем. Ҳози акнун снег? Кани снег? Нест, белый снег нест. Не, Нилуфар хнукай. Биё равем авқот тайёр кунем, ба ҳамаша тайёр карда шавем, вақт монандагар ба берун мерем. Курткачаша мепӯшем, шапкачаша мепӯшем, берун мерем. Рафтем. Ман аллакай дар ин ҷо хомшурбо андохтам бо гӯшти гӯсфанд. Пӯшидем. Рафт стульчики майда чаша биёрен, ин баландай аст ҳад. Баландай, равен стульчики майда чаша биёрен. Тамошобинони гиромӣ, ман ҳама вақт ҳаракат мекунам ки шӯрборо беруған тайёр кунам, ана михел хом шӯрбо тайёр кунам. Агар шумо хоҳен хароб шудан ё ки ҳаракат кардестен хароб шуданда, ҳаракат кунед пеш аз ҳама ки ба хӯрокҳо равған кам андозен ё ки умуман наандозен. Масалан, ман шӯрбоҳода ҳаракат мекунам ки умуман равған наандозам, ана ҳамин хел хом шӯрбо тайёр кунам. Барои он ки ҳозир дар ин ҷо гӯшти гӯсфанд ҳаст, хом шӯрбо бениҳоят бамаза мешавад. Боварӣ дорам ки бисёриҳо медонанд ки чӣ хел гӯшти гӯсфанди каси хом шӯрбо болаззат мешавад ва ман ҳаракат мекунам ки ҳамин хел хом шӯрбо тайёр кунам. Барои ҳамин пеш аз ҳама ҳаракат кунед ки хӯрокотонда камтар равған андозен. Ҳозир бошед ҳамроҳ. Чӣ тайёр мекунем Нилуфар? Лагман гӯ. Лагман тайёр мекунем гӯ. Ну, чӣ хел будай? Бамаза? Хел хушрӯ шитаен. Мефрӯӣ? Биё. Чӣ ёфтем? Биё фурӯ. Фурӯ акӯ. Ана. Ой, ой. Кани ваяш кошкачаш. Кошка. Кани нишон те? Биё нишон те, окей. Мана дадаш Нилуфарда ана ҳамин хел магнитчаҳо мебиёрад. Нилуфар ҳамин хел магнитоя ҷамъ мекунад. Қариб 50 шуд ҳамин хел магнито. Ҷамъ карда ин магнитои Тоҷикистон мебарен, а? Вай. Чева, чихуахуа.
тамошобинони гиромӣ, ман ҳама вақт сабзиҳоро тоза карда шушта дар ҳамин хел контейнер гирифта дар яхдон мемонам ва сабзиҳо ҳама вақт нағз хушрӯ меистанд. Дар Тоҷикистон очаи ман ҳамин хел мекарданд ва ман низ ҳозир ҳамин хел мекунам. Сабзиҳо хушрӯ меистанд. Ҳам шуштагӣ тайёр. Дahantunda че? Бабочка. Кани бабочка. Мама, бабочка. Вай бабочка, да. Бабочка. Шумо чӣ хӯрдестен? Тамам. Чӣ хӯрден тамом карден? Тамам. Кани? Агуд кани. мо берун баромадем, ҳамаи хӯрокҳоя тайёр карда мондем. Лагманда об мондем, обаш ҷӯшад, баъд рафта лагманоям меандозем. Нилуфар мана берун биромад, коғазҳои қатиш гирифта биромад, намедонам барои чӣ. Берун ҳаво нағз, беҳад нағз ҳаво. Дар бораи боди ҳаво бисёртар гап намезанам, барои он ки як тамошобин нависондианд ки апа шумо фақат дар бораи боди ҳаво гап мезанед. Барои ҳамин баҳс дигар боди ҳавоя намегӯям. Тамошобинони гиромӣ, боз мехоҳам каме суҳбат кунем дар бораи як мавзӯъ, дар бораи катбону блогерҳои тоҷик. Рости гап ман ҳам хел ба фикрам намешавад суҳбат карда. Киҷо мерем? Хуб, хай ба овози устоҳо аҳамият надиҳем, тамошобинони гиромӣ. Да, ҳама ҷо зилёнӣ. Хуб, дар бораи катбону блогерҳои тоҷик ман ҳамин хел аҳамият додам ки аллакай катбону блогерҳое ҳастанд ки як сол мешавад ё ки масалан ба наздики як сол мешаванд. Бисёр тамошобинони кам доранд, просмотрҳои кам, умуман чӣ хел гӯям, лайк нест гӯем. Ақаллан дар муддати ҳамин як сол ҳатто 10,000 тамошобин нестанд. Ман ҳайрон мешавам ки барои чӣ ҳамин катбону блогерҳои тоҷикро, занҳои ба ҳунари тоҷикро дастгирӣ намекунанд ҳеҷ кам. Масалан, ман чанд катбону блогерҳои тоҷикӣ ки медонам, ҳамашда обуна ҳастам, ҳама вақт дар омада видеошона тамошо мекунам, ҳама вақт лайк мемонам, комментария нанависамам ки ҳама вақт дар омада лайк мемонам, барои он ки барои блогер ҳатман ҳамин лайк, обуна шудан, комментария навистан бисёр зарур мебошад. Барои тамошобин ҳеҷ чиз нест ҳамон лайк мондан, обуна шудан, дастгирӣ кардан, як сухани хуб навистан барои блогер. Лекин барои ҳар як блогер ҳамин лайк мондан, обуна шудан, комментария хуб навистан бисёр зарур мебошад. Барои он ки тамошобин баҳо медиҳад ки масалан чӣ хел ҳамин видеои ман хуб буд ё ки не. Тамошобинон масалан лайк монданд ё ки дизлайк монданд. Фарқаш не, хо лайк бошад, хо дизлайк бошад. Асос он ки шумо дастгирӣ мекунед, шумо фикри худро баён мекунед ки масалан ҳамин видеои шумо хуб буд ё ки не. Барои ҳамин тамошобинони гиромӣ, чандто ҳамин катбону блогерҳои тоҷике ки ҳастанд, дастгирӣ кунед, шуна обуна шавед, лайк монед. Боварӣ дорам ки як рӯз не як рӯз аз ҳамон видеоҳо шумо як чизро ба худ мегиред. Катбону блогер будан осон нест. Блогерҳое ҳастанд ки чӣ хеле ки боз худашон мегӯянд, камераи монда 6та видео мекунанд. Катбону блогерҳо бошад агар, онҳо бисёртар кор мекунанд, барои он ки пеш аз ҳама онҳо хӯрок тайёр мекунанд. Агар ки мо ҳамин хел хӯрока дар муддати 1 соат, 1 ним соат тайёр кунем, агар ки видео кунем, агар
2 соат 3 соат мо як ҳамон хӯрока ҳам видео мекунем, ҳам нишон медиҳем, ҳам тайёр мекунем. Барои он ки дар назди камера бояд ки хӯрокро хуб тайёр кунӣ, бояд ки хӯрок зебо бошад, то ки ба тамошобинон писанд ояд ҳамон хӯроки тайёр карда, бо иштиҳо бошад ҳамон хӯроки тайёр карда. Масалан, тамошобинони гиромӣ, агар ки аҳамият дода бошед ягон видеоҳое ки масалан ягон ҷанг бошад ё ки ответ ба ягон кас нависондагӣ бошад, чӣ қадар просмотр 20-30 ҳазор ҳатто 50 ҳазор просмотр дорад, чӣ қадар лайк дорад. Агар ки катбону блогер ҳатто гӯшбирён тайёр кунад, агар 20-30 ҳазор просмотр намегирад. Ҳатто вай агар гӯшбирён бо гӯшти оҳу ҳам бошад ки ин қадар просмотр намегирад. Барои ҳамин тамошобинони гиромӣ боз як бори дигар мегӯям, катбону блогерҳои тоҷикро дастгирӣ кунед, видеоҳошонро тамошо кунед, лайк монед, гапҳои қабеҳ нанависед, гапҳои бад нанависед, фикрҳои худро баён кунед, ягон маслиҳат диҳед, лекин гапҳои бад нанависед. Саломат бошед. Кани Нилуфара сурат гирем ша. Ана 5 минут хона дуромада лагманои об андохтам, Нилуфара кораша бинад. Барои чӣ шумо рӯи замин даштен? Хех ныкай. Бочба не хочу. Қар кадиен шумо бо. Рафтем берун равем? Хочу. Хез рафтем охи берун равем. Хезен яхай унҷа. Яхай ях кади. Прятки бозӣ кадестену? Меғалтен. Чӣ кадестен шумо? Меғалтен аз ягон ҷода рафта мезанен? Ку-ку. Рафтем берун равем, хай ман рафтам. Ана тамошобинони гиромӣ, лагмани мо ҳам тайёр шуд. Кани дадаш чӣ мегӯяд, маҳқул мешавад ё ки не? Ё Нилуфар дамоне? I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said